включить яркость, Настя? Тут вспышки нету. Двенадцать, Настя. Неправильно немножко получится сейчас. 6. Сюда надо 12, да. 6, да. 7, 8, 9, 10, 11 и 12. Ассалому алейкум, духтарони зебо. шоми ҳамагитон ба хайр бошад, шаби ҳамагитон ба хайр бошад. модарони азиз, имрӯз ҳамаи шумоёнро бо рӯзи модарон табрик мегӯям. ба ҳаматон сиҳатмандӣ хоҳонам, умри бардавом дар хонадонатон, тинҷӣ, хушбахтӣ. духтарои азиз, хоҳарони гиромӣ, имрӯз эфири розыгриш мешавад. чӣ хеле ки гуфтагӣ будам, ман дар ширкати атоми кор ва фаъолият мекунам ва мо ҳар ҳафта дар як ҳафта як маротиба розыгриш мегузаронем барои он духтароне ки дар командаи мо бо мо ҳамкорӣ мекунанд ва кабинеташона барои фаъол кардан дастгирӣ мекунем агар имконият надошта бошанд ва баъдан барои онҳое ки барои маош гирифтан камтарак баллошон намерасад, онҳоро дастгирӣ мекунем. ва акнун духтаро, аз ҳаматон хоҳиш мекунам ки эфира поделиться кунем дар группаҳо, то ки тамошобинон зиёдтар дароянд ва моро дастгирӣ кунанд. айни замон 11 нафар ҳастанд духтаро, лайк монед ҳатман ва ҳозир бошад эфира розыгриша сар мекунем духтаро. дар розыгриши мо ана ҳамин гуна 12 нафар соҳиби туҳфа мегарданд. нархи чиптаҳо 350 рублӣ ва ҳозир эфирро мо тариқи приложенияи рандом мегузаронем. Рандом. Так. Сброс мекунем ва приложенияи рандом кати эфира мегузаронем духтаро. Кани биёед якҷоя сар мекунем. рақами 33 номер 33 Настя. апаи Марьям, апаи Нуринисо, ин кас ба фикра Марьям пише. муборак шавад апаҷони азиз. дальше рафтем. рақами 27 буваҷони Сафрохон бурд кардам. муборак шавад модарҷони азиз. дар рӯзи модарон барои шумо ана ҳамин гуна тӯҳфа. рақами 21 21 Ҳасанова Закия. Закия напише. рақами 18 18 Бунафша. Бунафшахон бурд кардан. дальше рафтем. рақами 17 17 бозам Бунафша. рақами 4 4 цифра 4 Настя. апаи Умеда бурд кардан духтаро. апаи Умеда. Умеда напише просто. двадцать 24 рақами 24 так Хасанова Закия. опять же Закия. Закия просто напиши. рақами 7 воҳидова Шаҳноза. Шаҳнозаҷон табрик мекунем хоҳари азиз. так 26 Настя. рақами 26 очаи Умарҷон. Умарҷон напиши.
О, Умарҷон. Так. Боз 3 нафари дигар. Рақами 16. 16. А что, повторно, что ли? А, нет. 16. Бунавша, бунавша 1, 2, 3, 4 гирифтагӣ будам. Бунавша боз. 31. Рақами 31. Номер 31. Апаи Мариям. Боз як рақами дигар. 12. 12. Очаи Умарҷон. Так, ин кас 2 бор гирифтагӣ будам. такрор нашуд духтаро. Ман худамам переживать дорам ки такрор шуд гуфта. Не, такрор нашудаст. Ино ҳамашон дутагӣ, чортагӣ гирифтагӣ. Онҳое ки бурд кардан табрик мекунам духтаро. онҳое ки бурд накардан пагоҳ боз розигӯш мегузаронем ва онҳое ки бурд накардан ҳатман бурд мекунам. Нас фотографируй. духтарои азиз, акнун ман смс-отона мехонам. Дай мне этот витамин В, который у нас сколько осталось? смс-отона мехонам. Салом духтаро, рӯзи модарон ба ҳаматон муборак. Азин духтаро оиди ана ҳамин витамин В пурсидагӣ будед. Ин барои дил, барои асаб, барои майнаи сар. як дона мондагӣ. Нархаш 3000 рублей. Барои касе лозим бошад марҳамат нависед. Доставка бепул мекунам. ана ҳамин як дона мондагӣ. 6 то заказ кардагӣ будам. духтаро гирифтам. онҳое ки аз асабонӣ мешаванд, тез асабонӣ мешаванд, онҳое ки нав таваллуд карданд, асабҳояшон барои барқарор шудан, марҳамат, метавонед харидорӣ кунед. Мариямҷон навистан. Апаи Рудобаҷон, рӯзи модарон муборак бошад. Раҳмат Мариямҷон, барои шумо ҳам муборак бошад. хоҳари азиз, шумо ҳам модар шудед. Так, дальше. Давид Илич, ассалому алайкум, духтари зебои ман, шоматон бахайр. Ва алайкум салом, модарҷони азиз, шоми шумоям бахайр. ассалому алайкум, иншаалло ки хуб ҳастем. Робия Нурова. ва алайкум салом, худоро шукр хуб ҳастем. духтаро лайка монед. 32 нафар тамошо доред. Лайк тамоман кам, 5 дона лайк дорем. рӯзи модар 8 март неми? Не, 8 март рӯзи занону духтарон. 24 ноябр дар Россия День матери эълон кардагӣ. рӯзи модарон 8 март чӣ хеле ки гуфтам, рӯзи занону духтарон. А имрӯз танҳо рӯзи модарон. Так, салом апаҷон, зани ғариб. Ва алейкум салом, хоҳари азиз. Абид Рисулов, здравствуйте, здравствуйте. Марва Сафарова. Витамин чампул 3000 рублей. Анамин витамин В барои асаб, барои дил, барои гардиши амин хуни майнаи сар хуб шуданаш. Ана ҳамин 3000 рублей духтаро. ассалому алайкум апаҷон, овозатон хаста набошад. Бо рӯзи модарон табрик мекунам. Ва алайкум салом, раҳмат, шуморо низ табрик мекунам. Так, набошад рӯзи модарон муборак. Гулрухзор навиштанд. Раҳмат, раҳмат хоҳарҷон, барои шумо ҳам муборак. Так. Так, меня зовут Рудоба. Группа Б, Абид Рисулов. Да, витамин В. Это витамин В для мозга, для восстановления нервной системы и для сердца. Очень хороший препарат. Биологически активные добавки. Производство Атоми, Корея. Соро Ғафорова. Ассалому алейкум, машаллах апаҷон. Баракаи обед, рӯзи модарон кати табрик мекунам. Ва алейкум салом, раҳмат. Так, где детки? Детки здесь сидят, играют.
детки. Готовят к завтрашнему дню. Завтра школа у них, занятия. Так, сколько стоит? 3000 рублей стоит. Ганджина о салома паджон рузи модаро муборак. Малата чишуки якҷон ҳастед. Ҳамин Ганҷинаҷон, ҳамин саволи ҳаматон медонед. Барои чи ҳамин савола метиҳед такроран? Салом падарка, беҳад кам билет бисёр. Гулиш Каримова, ҳамин Гулиш Каримова Дина боз менависанд ки падарка кам, билет бисёр. Акнун ҳозир ман шумо чиста арифметически ҳисоб китоб мекунам. Мебинед. Ина бинед. Падарка 12 дона. Барои чӣ кам? Шумо фикр мекунед ки падаркаям бояд 30 дона бошад ё 20 дона бошад? Билет 350 рублӣ. 350 рублӣ. 350 зарб мезанем 35 ба. Мешавад 12250 ҳамагӣ. Чӣ хел кам? Ягон хел кам не. Ҳамаша мо ҳисоб карда, ҳамаша аз рӯи имконияти занону духтарони мо аз анҳамин хулоса бароварда мо анҳамин гуна нарха мондагӣ. Барои ҳамин хоҳарҷони азиз ин бефоида ҳозир навистанатон. 3000, а сколько таблеток? Здесь 90 таблеток. Вот здесь указано 90 таблеток здесь. 450 миллиграмм. Так, барои мои сар ҳаст мерезад ва ҳар ҷо мерезад гирдак кал шудагӣ. Ҳаст барои мои сар нависед дар личкаи ман. Так, Шаҳноза Воҳидова, раҳмат, саломат бошед. Барои рехтани мӯй ҳозир мебинам ман. Ҳозир. Так. Аз рехтани мӯй спрей ҳаст, духтаро. Спрей против выпадения волос от Атоми – это лечебное средство, представленное в виде тоника. Средство создано на основе 9 отборных трав, направленных на восстановление волосяного фолликула и укрепление структуры волос, что предотвращает их выпадение. Фаҳмидед, ҳамин решаи мӯя пурқувват мекунад. 9 намуд алафкати тайёр карда шудагӣ, спрей дорад, ҳам шампунь дорад. Марҳамат нависед, заказ кунед, равона мекунем. Так, Бибисоро Бегова, салом. Ва алейкум салом, хоҳари азиз. Так. Ана Михаил, духтаро, ҳамин рӯз рости гап як шаҳри дигар рафтагӣ будам. Беҳад монда шудагӣ будаму, лекин бояд эфира гузаронем буд, ба ҳамин хотир гузарондем. Рақами 4 бурд кард. Бале, рақами 4 бунавша. Не, рақами 4 ҳозир мебинам. Умеда ки? Умеда бурд кард. Шумоеда, Бибисоро? онҳое ки бурд кардан табрик мекунам бори дигар. Хайр, духтаро, саволотоно нависед, ман саволои шуморо ҷавоб диҳам, баъд ман дар бораи ягон маҳсулот барои шумо маълумот медиҳам. Так, Робия Нурова, ин пула чанд? Пули анаина пурсида, Робия? Ин 3000 рублей, спрей барои амин аз рехтани мӯй 1000 рублей ёки 800 рублей буд. 800 рублей ба фикрам. Доставка бепул.
ҳамин ҳудуди Россия ва доставка бепул духтаро. Так, витамин С 1000 ҷавоб додам. Так, Робия 6 лайк. Саломат. Так, 3000 сколько таблеток ответила. Так. Ана Михаил, духтарои азиз, онҳое ки дар ширкати Атоми навис шудаги нестанд, то ҳол марҳамат духтаро барои кор ба WhatsApp-и ман нависед, оиди кор маълумоти пурра медиҳам ва бо мо ҳамкорӣ мекунед. Хеле ки худатон шоҳид шуда истодаед дар командаи мо. Вақте ки кор мекунед, ҳатман дастгирӣ мекунем духтарои азиз. Марҳамат биёед якҷоя ҳамкорӣ мекунем. ба фикрам вақти неудобный ва эфир карда истодам, бисёриҳо занятан. Розыгриш сохранит мешавад, албатта сохранит мекунам. Эфирома ман ҳатман сохранит мекунам ҳамаша, барои он ки лекин расми спиская расм гирифтам, равон мекунам группава. Ана ҳамин хел духтаро. Хай духтарои азиз, савол надошта бошед, эфира ба охир расонем, барои он ки пагоҳ мактаб фарзандоя ба мактаб тайёр мекунам. Ман ба ҳамин хотир либосошона утюг кардан дар кор, тайёрӣ дидан дар кор. Ба ҳаматон шаби хуш. Ташаккури зиёд ки дар эфири мо иштирок кардед, лайк мондед, дастгирӣ кардед. Саломат бошед, сарбаланд бошед то эфирҳои оянда.